салом алейкум, хуш омадед ба наин канали ман. Чӣ хеле дида истодаед ва ман ба шумо имрӯз як навигариро мерасонам. Метавонед ки пура видеоро аз аввал то охир бо диққат гӯш кунед. Ин навигарӣ дар бораи гирифтани кӯмакпулӣ пособия аз давлат барои фарзандоне ки аз синни 8 сола то 16 сола, яъне ки бо пешниҳоди президенти Федератсияи Русия Владимир Владимирович Путин кӯмакпулӣ пособия аз синни 8 сола то 16 сола, яъне ки нафароне ки ҳамин хел фарзанди ноболиғ доранд метавонанд ки аз ин кӯмакпулӣ яъне ки истифода баранд. айни ҳол метавонед аризаҳои худро ба воситаи госуслуг супоред. нафароне ки госуслуг доред дар саҳифаҳои худ дароед ва дар он ҷо бояд пурра баромада бошад. нафароне ки дар госуслуг даромадеду набошад метавонед ки ба МФЦ муроҷиат кунед ё ки ба вазорати меҳнати Федератсияи Русия, яъне Минтруда, Министерства труда Федератсияи Россия. ба вазорат чӣ хел муроҷиат мекунед? Дар Яндекс медароед, менависед ки контакти Министерства труда Федератсияи Россия. ана ҳамон контакте ки навистед рақами телефони вазорат мебарояд ва сайтҳои асосӣ мебароянд, официални сайт мебарояд, электрони почта, ҳамааш пурра мебарояд. шумо ки забони русия донед ва каме аз интернет бохабар бошед метавонед ки ҳамаро аз вазорати меҳнати Федератсияи Русия боз фаҳмед. агар ки дар госуслуг дар саҳифаи шумо баромада бошад, шумо бемалол ба воситаи госуслуг ҳуҷҷатҳои худро пешниҳод мекунед ва новобаста аз он ки чанд фарзанд доред аз синни 8 сола то 16 сола барои ҳар як фарзанд пособия кӯмакпулӣ мегиред аз 8 сола то 16 сола. ва ғайри ин гуфтаниам ки карта мир ҳатман лозим аст. карта мир Сбербанк. нафароне карта мир надошта бошед карта мир гиред, чунки реквизити Сбербанк аз ҳамон карта мир бояд пешниҳод кунед. ҳамон кӯмакпулӣ ба воситаи анамон карта ба шумо дода мешавад. ғайри нафароне ки дар ҳамон оила чанд нафар зиндагонӣ мекунед, дар қайд ҳастед, кор мекунед, аз ҷои кор маълумотнома ҳатман лозим аст, чунки ҳисобу китоб мекунанд ки даромади оила яъне чӣ қадар аст. ва зиёд инсонҳо савол доданд ки ин кӯмакпулӣ сари ҳар як фарзанде ки аз 8 сола то 16 чанд пул аст. ман фақат шаҳри Москавро ба шумо мегӯям. дар Москав сари ҳар як фарзанди ноболиғи аз 8 сола 16 000 рубл аст ва дигар минтақаҳои Русияро шумо метавонед ки худатон рафта ҳамон ҷои зист яъне ки фаҳмед, ё метавонед ба воситаи госуслуг ҳуҷҷатҳои худро, аризаи худро ки пешниҳод кардед, он ҷо ҳам навишта шудааст ки масалан чӣ қадар ҳамон регион минтақа мегирад. барои ҳамин агар ки госуслугро нафаҳмидед метавонед ки ба МФЦ муроҷиат кунед. ғайри ин гуфтаниам ки ман зиёд видеоҳои худро пешниҳод мекунам, гуфти рӯзҳо подряд поделитсия мекунам дар Одноклассник, Инстаграм, Мессенҷер, Фейсбук, яъне ки имо, Ватсап. ростӣ ман намедонам ки кӣ ҳуқуқшинос аст, кӣ намефаҳмад қонунро намедонам, ҳар як инсонро намедонам. барои ҳамин ман қатор подряд равон мекунам. нафароне ки ҳуқуқшинос бошед бисёр хуб, метавонед ин видеоро дида ба дигарон поделитсия кунед, чунки ба забони тоҷикӣ сода фаҳмондаам. метавонед ба нафарони шиносҳои худ, ҳамватанон, ҳамсояҳо ки онҳо фарзандони ноболиғ доранд аз синни 8 сола то 16 сола пешниҳод кунед. ҳамин видеоро бинанду ҳуҷҷатгузорӣ кунанд, ҳамон пособияро гиранд, яъне ҳамон кӯмакпулиро гиранд. ин як савоб ҳам ба шумо мерасад, ҳам ба ман мерасад. барои ҳамин ман ҳамаро шинохта наметавонам. ба саҳифаи ҳама қаторак подряд гуфти рӯзҳо равон мекунам, поделитсия мекунам, то ки шумо низ метавонед ки ба дигарон поделитсия кунед. ғайри ин саволҳо шуданд ки агар дар оила масалан баъзеҳо кор накунанд, шумо вақте кор намекунед ҳатман аз идораҳои дахлдор рафта маълумотнома гиред ки шумо кор намекунед, пешниҳод кунед, чунки ин ҳатман ҳама ҳуҷҷатҳо санҷида мешаванд. баъд ҳамин кӯмакпулӣ ба фарзандони ноболиғи аз синни 8 сола то 16 сола дода мешавад. ҳар як масалан фарзанд, ҳар як нафар фарзанд алоҳида кӯмакпулӣ пособия мегирад то синни 16 солагӣ. чӣ хеле ки ҳозир то 7 сола мегиранд, аз ҳамин 7 сола масалан 7 сола тамом шуд, аз 8 сола то 16 сола анамон пособия кӯмакпулиро мегиранд. дар амони худованд бошед.
яъне ки саволҳо дошта бошед, дар поёни ҳамин видео дар комментария нависед. Вақт шавад, ман ҳатман саволҳои шуморо мехонам, боз як видео карда ба шумо пешниҳод хоҳам кард.